Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза равори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳо сар мешаванд аз 27 000 сомонӣ. Агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp ё имо экранмода рӯй кунед. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза равора аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, шаҳри Бохтар ва территорияи Рӯдакӣ. Ҳам замин, ҳам квартира, ҳам хона. Нархҳо аз 27 000 сомонӣ сар мешаванд. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 143 сомонию 50 дирам. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. То охираш тамошо кунем ва лайкотона фаромӯш накунед, навора сар мекунем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Ака Ёқуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунанд ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. Ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. Дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. Бо мошини майдаам доранд ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гирад. Аз территорияи Москва област бора қабул мекунанд. Агар шумо аз номи кадали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. Грузоперевозка Ака Ёқуб компания боварӣ аст, маълумот ба шумо тавсия метиҳем. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар чорякорон, канечкаи маршрути 8 26 25 46. Аз роҳи Калон мегӯяд тақрибан 250 метр мегӯяд болотар хона аст. Хона ҷои беҳтарин шаҳри Душанбе, чорякорон, канечкаоша гуфтем. 4 сотиқ замин масоҳат аст ки 5 дар хона кардагӣ аст ки об ва свей дорад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ҳаст. Дӯстони азиз, ванна, термис ҳаст, об ва позитсияни дорад мегӯяд. ду хонаш мега беремонта, се хонаш мега ремонтои замонавӣ дорад. Гирди ванна полни худ маҳкам, ҳуҷҷат ҳамаш қоидавӣ. Дар наздикии хона ҳамаи чизои лозимӣ ҳаст. Хона ремонт тайёр аст. 5 дар хона, 3 дар хона тайёр аст, 2 дар хонааш ремонтош нопура аст. Ванна, ошхона, ҳамаи чизои далуркӣ дар дуруша. Дуруни хона мегӯяд маҳсулоташ мегӯяд 125 квадрат. Срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ ки ба доллар кати 45 000 доллар мешавад. Мақсад ки бо савдо мешавад. Бо сомонӣ 450 000 сомонӣ савдо мешавад, бо доллар кати 45 000 доллар бо муомилаи хуб дорад. Ин ҳамин рақамҳо 918 рақамҳои соҳибшона ки 24 соат кор мекунад. Метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотои бештар гирди хона полни худ маҳкам ҳамаи шароитҳои 100% савдо мекунад. марамат занг занед. Мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Кофарниҳон, лаби Дайруда. Замини ҳамвор, замин сохтумон, яъне ки фармони сохтумон, ҳамин ҳуҷҷатҳои сохтумониша ҳамаша уже дорад. 7 сотиқ замин аст ки замини ҳамвора гирди ванаш намегӯяд, уже одамо омада зиндагӣ кардесанд. об свет ҳастай, ҳуҷҷатош мега 100%. Мақсад ки қарори сохтумони замин ҳастай. Вариантҳои алишав аст, ягон мерседесо боша мегӯяд солои 97. Мақсад ё ки айда болоша ё якон варамуд обшин ба мерседесо алиш мешавад. Кадоми агар сумкато мегӯяд нархашон мегӯяд 45 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. 45 000 сомонӣ, дӯстони азиз, савдо дорад. Якумаш рақамҳои аст, намедонам 500 чӣ боша ва дуюмаш мегафон аст. ду рақамае ки ҳардуш рақамҳои Тоҷикистон 24 соат кор мекунанд. ҳам алиши ба мошини мерседес, ҳам фурӯшӣ бо арзон мешавад. марамат занг занед. Мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. Боз як замини фурӯшӣ аст ки нашам срочно аст ки инам дар территорияи Ваҳдат. Замин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати Чорсу, қишлоқи Шорух, пеши Даҳана. ҷои ҳамвор аст. не ҷои баландиёш, не ҷои ҳамворӣ, ҳамин замин аст. обшин ина гирд ванашда одамо зиндагӣ доранд. об ва свет дорад. ҳуҷҷатҳои замин 100% аст.
دوستان عزیز زمین جوش به حد خوب است میگه صاحبشون زمین هموار است سروش را میگه میفروشیم اوبشیم 6 سوتیق زمین است که نرخش ارزون 27000 سومانی است که با یگان سوم معامله میکنن این همین رقمای توجیکستان است که این همین رقم‌ها شما زنگ زنید شما در رفته زمین نشون میدن و شخصی که میخرن اگر این رقمای رسمی است که در روسیه صاحبشون ایناش 24 ساعت کار میکنه ایمو واتساپ دارد رقم توجیکستان زمین شما در رفته نشون میده و رقم روسیه‌اش صاحب اساسی مقصد که هر دوش گویم آیا ودام است 27000 سومانی است باز معامله دارد چخری نوار دا گفتیم شهر وحدت جامعه چورسو قشلاق شروق پیش دهانه جای همواری است این خیلی نرخ دیگه زمین نمی بیامونم نکوین 27 تاش میگه با یگان سوم معامله میکنه مرامت سروشنای میتونیم باز زنگ زدن معلومات بیشتر بگیریم فقط سروشنای بعد مرامت برادران تماشا کنین نمایشگاه فروشی داریم 100 روبل обычный зарядников تمام اینا هست 100 روبل 1 متر 2 متر 3 متر на блок питания داریم 500 600 میسته میتونه 200 میده заказ کنین نمایشگاه داریم 500 روبل پاور بانک داریم 600 روبل نه نمایشگاه داریم در مغازه داریم هزاران میتونه 1000 میده заказ کنین واتساپ مون بنویسین تمام اینا رو نمایشگاه رو داریم میگذاریم بعد چهارم خانه فروشی خانه فروشی نزدی حولگی است که قرار دارد در شهر دوشنبه در تریتوریای رایون سینو یعنی طرف لوچوب دهه گلبوغدا ساری هاوز 6 سوتیق زمین است که 3 درخانه کردگی تیار است که حاجتخانه آشخانه بانیا کالیدور دارد که دوستان عزیز خانه ها هر کدامشون ремонтои замонавӣ дорад бо ҳамаи шароитои зиндагӣ خانه میگه دستراش میگه فروخته میشود با نرخ 475 روسومانی که باز معامله خوبم دارد خانه با تمام صنعتش کتی обсвет پاسیانی است ترمیز همه چای لازمی هست 6 سوتیق زمین 3 درخانه کالیدور آشخانه بانیا کوخنی دارد رقمش راست مگافون کار میکنن شخصانی که میخرین با زنگ زدن معلومات پورش از همین صاحبشون گیرین شما دام اگر رکلامای زمین خانه کوارتیره باشه مرامت روی کنین مو فروش دام میگذاره فقط لایک رو فراموش نکنید و نوارا تو آخرش تماشا کنین کوارتیره خانه های ارزان هم هسته میگذاریم با پنجم کوارتیره فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه در رایون فیردوسی نزدیکی کاروان домои чорӯшонаи нав аст яъне ки бе балкон мақсадам хел чизо духонага квартира аст ки дар сеюм ӯшона қарор дорад 43 квадрати метр бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис доранд нархи квартира 285 русумонӣ аст боз муомила мешавад наздикии корон аст ки домои нави бе балкон аст бадорам хеле домои средни рақамош раст мегафон шахсоне ки мехарем бо метавонем маълумотои пурраша 285 таша мега бо савдо дорад 43 квадрат аст лайкора фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунед фақат навора полисия кунед аз куҷое ки хона замин квартира ки мехарен нависед мо дар видео оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар пушти бозори стансия гуфтагӣ аст соҳибуш шаҳри ваҳдат пушти бозори станса яъне ки роҳи поезд кӯчаи гулистон хонаи 64 3 сотиқ замин масоҳат аст ки ду дархона кардагӣ аст ки калидор ошхона баня дуруста дӯстони азиз маълумотша прави нафаҳмем бо зангзани соҳибшон мефарманд территорияи шаҳри ваҳдат пушти бозори станция гуфтагӣ аст роҳи поезд кӯчаи гулистон нархи хона мега 270 тай бо муомила мешавад 3 сотиқ замин мега рӯи ҳаволи буручатка хай хона ремонтои замонавӣ дорад 270 та муомила мекунанд рақамош аст мегафон кор мекунад шахсоне ки нафаҳмида бошад шумо занг занед шумо фаҳмонда метиҳанд мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе дар зарафшон назди балнисаи инфексионӣ духонага квартира аст ки дар 15 ӯшона қарор аст ки 53 квадрати метр обсвед аст ҳоҷатхона ошхона баня аст обсвед доимӣ мегӯяд хай мақсад ки сифати хуб кати мегӯяд ремонт кардагӣ аст зарафшон назди балнисаи инфексионӣ амихел
хобхона бо сифати ремонт мегӯяд, яъне бо сифати хуб ремонт кардагиае. Духонага дар 15 ошина 53 квадрат нархш 200 тай бо муомила мекунад. дӯстони азиз, агар ягон маълумотоша нафаҳмида бошед, хоҳем ки маълумотои пурратар ки гирем, бо шумо занг занен, соҳибшон ба шумо фаҳмонда метиҳад. ин ҳамин рақамҳошон астаи рақамҳои намедонам мегафонаи чай 2020 кор мекунад. марамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар ноҳияи Кушониён, яъне ки ҷамоати пахтакордеҳаи Максим Гурский, пеши мактаб, масҷид ва боғча наздики хонада мегӯяд. ҳамин хел чизҳо ҳастае. 5 сотиқ замин маҳсулот ҳастае ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки пешхона навез, байн каледор, ҳоҷатхона, баня, кухонӣ дорад. инчунин гирди хона маҳкам, обсвет, дарахтони мевадиҳанда, обшим, мактаб, масҷид, боғча ва дигар чизҳо дар наздикиша. нархи хона мега 150 000 сомонӣ ҳастае. боз муомила мекунанд ва рақамошо ҳастае мегафон, метавонед ки бештар маълумотоша гирен. деҳаи пахтахӯр, деҳаи яъне ки деҳаи Максим Горский, обшим хеле ном доштае. рақамошо мегафон ҳастае, метавонед занг зада маълумотои пурраша гирен. фақат ба хотири меҳнатҳо лайка фаромӯш накунед, занен навора то охираш тамошо кунед, навора падлисаш кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар политехнику маҳаллаи Табачка. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад, 54 квадрати метра, бо свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ, термис ва маълумотои пурра мегӯяд тариқи телефон, инчунин канализатсияам дорад. нархи квартира мега 300 тай бо муомила мекунад, ремонтош ремонтои нав астае. бозам хали вариантам мега беремончам ҳаста мегад, яъне ки занг занем ба телефон метивад, яъне ки ҳами бародар бо чатага квартирам дорад ки беремончам аста, инаиш ремонтдорш аста ки нархш 300 тай бо савдо медуруш, яъне кушод аста 54, метавонем ба сехонага табдилам тиен. рақамош аста мегафон, шахсоне ки агар нафаҳмида бошед ягон ҷоша шумо занг занед, ҳамаша фаҳмонда метиҳам ва нархшам бо арзон муомила мешавад. то охираш навора тамошо кунед, лайкора фаромӯш накунед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар кадом маҳалла деҳа шанохта территорияи Ҳисор дае. 7 сотиқ замин ҳастае ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае, хона бо гӯшти пухта, байнда каледор, ҳоҷатхона баъдия дуруст ҳастае, 3 дар хона, 7 сотиқ замин, хай хона коробка ҳастае, болош пӯшондагӣ ҳастае, дар тиреза, монтаж, катор, хеле корош мондагӣ ҳастае. нархи хона мега 160 тай бо муомила дорад ва рақамошон ҳастае вавилон, метавонед ки боқӣ монда маълумотша гиред. дӯстони азиз, маълумотша яъне пурра нагуфтиянд. калидор ҳамон мега дар дурушае, 7 сотиқи ровна замин ҳастае. хай набо шумо занг занед, маълумотои пурраша аз рақамошон гиред. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар маркази шаҳри Ваҳдат, территорияи Ваҳдат. хай маълумотои пурраша мегиред. духонага квартира ҳастае ки дар 5-ум ошона қарор дорад, 48 квадрати метра, бо об, свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ, ремонтош ремонтои хай хубае барои зиндагӣ мешавад. инчунин мегӯяд мебелам дорад, мебелам хатиш ҳисобае. нархи квартира мегӯяд 227 000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад ва рақамошо тиселае. илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед, фақат харидории аниқ мегӯяд, чунки одамони коргарем фақат харидор мегӯяд. 227 бо савдо дорад, мебелошам қатчае, хона хай ремонт дорад. марамат бештар маълумотои пурраша аз рақамошо гиред харидоро. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки хонаи временка қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар территорияи шаҳраки Ганҷрез гуфтагӣ ҳастае Исоибуш. номи асосиш Уртабуз, яъне ки Рудакида наздика шаҳри Ҳисор, шаҳраки Ганҷрез, обшин номи пешнаш Уртабуз. 6 сотиқ замин ҳастае ки 2 дар хона временка дорад, гирдиванашта одамо зиндагӣ дорад. нархаш 80 тай бо муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, временка дорад. ҳаст рақамҳои соҳибшон вавилон аста кор мекунад. шахсоне ки мехарем маҳрамат занг занем, боқӣ монда маълумотша гирем, срочнае бо арзон мекунад. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.